дуруд мегӯем дӯстони азиз, боз чанде аз хабарҳои рӯзро тариқи барномаи ахбори радиои Тоҷикистон пешниҳоди шумо мегардонем. 16 сентябр президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Самарқанди Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҷаласаи шурои сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай иштирок ва суханронӣ карданд. дар чорабини мазкур сарони кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай оид ба масъалаҳои мубрами минтақавӣ ва байналмилалӣ табодули афкор намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд, ки масъалаҳои таъмини амнияти минтақавӣ бояд ҳамчун ҷузъи асосии фаъолияти Созмони ҳамкории Шанхай боқӣ монанд. бо дар назардошти вазъи мураккаби Афғонистон ба зарурати тақвият бахшидан ба талошҳо барои мубориза бо терроризм, ифротгароӣ, ҷудоиандозӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар зуҳуроти ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ таъкид гардид. дар ҷанбасти кори ҷаласа сарони давлатҳо аз рӯи масъалаҳои мухталифи рӯзномаи Созмони ҳамкории Шанхай 22 қарор ба имзо расониданд. субҳи 16 сентябр тахминан соати 4:50 субҳ сарҳадбонони дидбонгоҳи сарҳадии Коктоши отряди сарҳадии Боткенти Ҷумҳурии Қирғизистон аҳдшиканона бо истифода аз силоҳи вазнин дидбонгоҳи сарҳадии Душанбеи отряди сарҳадии Исфараи Ҷумҳурии Тоҷикистонро гулӯлаборон карданд. дар ин бора аз маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд. бино ба изҳороти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, хизматчиёни низомии Қирғизистон бо истифода аз силоҳҳои вазнин диҳаҳои аҳолинишини Хоҷаи Аъло, Қумазор, Сурх, Сомониён, Кулканди шаҳри Исфара, Хистеварз ва Овчиқалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро мавриди ҳамлаи мусаллаҳона қарор доданд. аз тарафи мақомоти марбутаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ду маротиба соатҳои 6:30 ва 7:30 иқдоми якҷонибаи оташбас амалӣ шуда роҳандозии гуфтушунид пешниҳод гардид. аммо хизматчиёни Ҷумҳурии Қирғизистон ин пешниҳодотро нодида гирифтанд ва аз ҳама намуди силоҳҳои инфиродӣ, гурӯҳӣ ва техникаи ҳарбӣ нуқтаҳои аҳолинишини Тоҷикистонро зери оташи шадид қарор доданд. барзами ин ҷониби Қирғизистон тавассути шабакаҳои интернетӣ дар идомаи муноқиша Ҷумҳурии Тоҷикистонро гунаҳгор карда намешавад, ки асоси воқеӣ надорад. онҳо борои иғво дар расонаҳои қирғизӣ хабари истифода шудани ҷангиёни ришдоро бо либоси сиёҳпӯши бенишон паҳн карданд, ки аз ҳақиқат дур аст. маҳз аз тарафи низомиёни қирғиз воидҳои таъиноти махсус истифода шуда истоданд, ки далели собит гардида мебошад. ҳамзамон аз маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, ки соати 14 имрӯз вохӯрии ҳайатҳои ду ҷониб таҳти роҳбарии раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷараёни мулоқот роҳбарони ҳайатҳо ба мувофиқа омаданд, ки шуруъ аз соати 14:30 ҳамин рӯз оташбас эълон карда мешавад. дар робита ба ин вазъият имрӯз президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Қирғизистон Садир Жапаров дар ҳошияи ҷаласаи шурои сарони давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай мулоқот намуданд. сарони давлатҳо вазъ дар минтақаи сарҳадии Тоҷикистон ва Қирғизистонро баррасӣ карданд. сарони давлатҳо изҳори мавқеи ҳамсон намуданд, ки ҳамаи масъалаҳои ба миён омада бояд танҳо бо роҳи сиёсӣ ва дипломатӣ ҳал карда шаванд. аммо новобаста аз баргузории вохӯрии роҳбарони сохторҳои аввали мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва эълон намудани оташбас бо гузашти 1.5 соат ҷониби Ҷумҳурии Қирғизистон ба самти минтақаҳои Овчиқалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ворух ва чоркӯҳи шаҳри Исфара аз силоҳҳои гурӯҳӣ ва техникаҳои ҳарбӣ тирпаррониро дубора оғоз карданд. дар ин бора аз маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хабар доданд. тарафи Қирғизистон қувва ва воситаҳои иловагии низомиро аз маркази ноҳияи Боткенти Ҷумҳурии Қирғизистон ба минтақаҳои назди сарҳадӣ интиқол дода истодааст. боиси нигаронист, ки ҷониби Қирғизистон бо истифода аз чархболҳои ҳарбӣ ва ҳавопаймоҳои бесарнишини зарбазананда манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон ва иншооти мулкии Тоҷикистонро мавриди ҳамла қарор дода истодааст.
дирӯз 15 сентябр дар китобхонаи миллии Тоҷикистон форуми байналмилалии сармоягузории Тоҷикистон Русия доир гардид, ки аз рӯи натиҷаҳои он миёни доираҳои тиҷоратии Тоҷикистон ва Россия дар самти таъсиси корхонаҳои муштарак ва хизматрасонӣ санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расиданд. Зимни форум ҷонибҳо имкониятҳои сармоягузории Тоҷикистон ва Русияро муаррифӣ намуда, ташаббус ва моделҳои нави ҳамкории сармоягузориро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар доираи форум роҳбарони вазорату идораҳои соҳавӣ, соҳибкорон ва роҳбарони ширкатҳои бонуфузи ҳарду ҷониб соҳаҳои афзалиятноки қобили таваҷҷӯҳро муаррифӣ карданд. раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе аз боздошти ронандаи автобуси хатсайри рақами 43 Алишер Бобоев хабар дод. бино ба изҳороти раёсати корҳои дохилӣ, Бобоев Алишер барои бадрафторӣ бо мусофирон муттаҳам дониста мешавад. бояд гуфт ки рӯзи 14 сентябр навори лаҳзаи дағалрафтории номбурда бо мусофирон дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр гардид, ки мавриди вокунишҳои шадиди шаҳрвандон қарор гирифт. зимни санҷиш муайян гардид, ки ҳодисаи мазкур санаи 13 сентябр тақрибан соати 11:30 рух додааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Бобоев Алишер тибқи талаботи моддаи 460 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда, аз ҷониби суди ноҳияи Фирдавсӣ нисбати номбурда ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 7 шабона рӯз таъмин карда шуд. ҳамзамон ӯ аз кор озод карда шуд. як хабари варзишӣ. ҳамлагари дастаи ПСЖ Лионел Месси дар бозии даври дуюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба дарвозаи тими Маккаби 1 гол зада, якбора 2 рекорд гузошт. Месси аввалин бозингар шуд, ки дар 18 мавсими Лигаи Чемпионҳо гол задааст. ҳамлагари дастаи Манчестер Юнайтед Криштиану Роналдо дар 16 мавсим дар Лигаи Чемпионҳо гол задааст. Месси дуввумин нишонзан дар таърихи Лигаи Чемпионҳост. ӯ дар 158 бозӣ 126 гол задааст. тамошобинони гиромӣ, бо ҳамин мерасем ба анҷоми барномаи ахбори радиои Тоҷикистон. ҳамеша сарбаланду муваффақ бошед.